ассалому алейкум дӯстони азиз. имрӯз бошад видеои мо айда чӣ сар мешавад. чӣ хеле ки дидесен аллакай дастархон дохтагӣ. имрӯз насиб боша худо хоҳад. Занакои точик нонпази меомадаянд. дар дачаи мо чӣ хеле ки медонем чакон аст. Занакои точик нонпази миян дӯстони азиз. хеле аз сархони одиона дар ҷа мо дохтагӣ. хеле хостум камтар видео кунам барои влог. хел дӯстони азизи ман хел камтар мавзеъ мехона видео кам дачай хел мегӯй ки дар тоҷикистон курпача ва таксари ва ҳама чизои чӣ чакдону дегдончава хеле дӯстони азизи ман. лака дар ҷа чӣ хеле ки дед нонои худмона якам нонои худмона пухтем. ноно камтар чӣ омадагӣ хел ман видео кам ана ба чӣ хеле ки дидесен дӯстони азиз. дар ҷа бошад оши тупа. хеле гарод рафтам барг марга чиндем. аҷа боша кадуча бо насиб боша ош мекунем. ҷа сабзиёш ха тайёр бистан. ҷа келамам закуска тайёр кесай. алкай оши тупара мачис чораша ҳамаша дохтам душидесай. азиз волаша медозем дӯстони азиз. бо мо бошем то ахири видеора. дар ҷа зуволора тинакадесан. дар ҷози занакои тоҷик аллакай омадагиян ҳама ҳарка хамир хели ва намхел. агар амқайки ишон дода намешава ҳамаша. агар не ҷои ботай мегӯй дар тоҷикистонам дӯстони азиз. анаҷа оши тупаи мо чӣ хел ки диден бозам ош камтар зувола бисёр гирифтем. ҳамашам хел дохтем. мумкин камтар чӣ шава. хеле хел дӯстони азиз. оши тупаниёз тайёр мешавад. дар табақҳои тоҷикӣ табақҳои чӯйра бинен. хел табақода бардоштем дӯстони азиз. ҳамаи видеои ман саростима чӣ хеле агар ягонҷош нитома боша хай бахшиш дӯстони азиз. ана чӣ хеле ки гуфтам ҳарка хамир мехел якне таваққои хамир. ҳар касе ки чизе ёфта печонда дар пеши чӣ афтовак бондан ки хамиро тез тез барасан дӯстони азиз. хеле хел дар ҷа боша лакай нонпазияй. касе ки дар хонаш хамир хеле довард уже пухтесан дӯстони азиз. касе ки ор довард дар ҷа хелдан хамиро дар афтоби бондагӣ ки тез барасан пазан. ним нона ва нони чапоти ва ҳама хел хай. анаҷа бошад боз нони тиники рост кесана килча рост кеса ҳар чӣ кесай. ҷа чанд каса чӣ кесан. якш зувола каниса як рост кеса ҳар коро дора ба худаш. дар ҷа бошад нонои тиникира бастан. дар ҷа бошад килчора бинед чӣ хеле хушрӯ париятка қати пухтагӣ. ё ҳамаи занакои меъмонанд. ҳама нонпази омадагӣ дӯстони азиз. уишки килчакай уишки нони чапотикай уишки ғавсакай уишки ба фатири сиёак хамирка ҳар хел касира ки чӣ хеле ки форид нонбасте уша бина фатир сипсиёй у орди сипсияй. ана дӯстони азиз килчора бина чӣ хеле хушрӯак омадан. бо хостам камтарга дар ҷа видеош кунам аллакай дар рӯи авлиян аяло хона баровардагӣ барое ки уҷа бият чӣ хел бигум иша гирифтесан уша дохтесан ам хел. ана инҷа бошад дӯстони азизам дачаш чӣ хеле ки дидем. ҷа ними занако дар беранан. ана рӯи авлера бинед мегӯи ҷаш мегӯя ана иҷа настоящи тоҷикистонай. дар рӯи авли
огушапидаги паласако дохтаги купачо озияи хона беранда бо мешнан занако дӯстони азиз хайна махел ина давлатҷони махрса андай кими хонашонда гостиомагиай меҳмоно кӯдако қати бозӣ доранд хай дариҷа бошад хаями ошбоз хайшам чанд қайша успед кам дар видео омад наёмад таваккалишка бахто барои бисёри ҷошта фаромӯш мекунам хайнам хелази гӯшто савзи амаша хайм хел гӯшто дохта мегирем дӯстони азиз гап бардоштанашда ман успед накардам фаромӯш кардам дига гири сӯсо шида дига видеошам накам дӯстони азиз ой худоро шукромад инам хел хай неҷа лакай бринча дар дек дохтем чизи шид ама касаб мешавад як тиша як қото ошо чизи ба дисти ҳама дӯстони азиз иҷа боша дар хонаи апаи азиз мо меҳмонӣ даем хостум камтари видео кунам чӣ хеле ки медоне апаи азизам блогере касоне ки дар канали апа обуна шудаг нест ҳатман обуна шавен девочка из Кулиаба номи каналшон апаи азиз имрӯз занак меҳмон доштай амахал ма омадам на дангича бинен дангича дариҷа боша барои тифтел ҷа оша аллакай тайёра шидисем ҷа дангичора чӣ хеле ки дидем бардоштем дӯстони азиз кам таракай хонаи мепам видео кам ҷа меҳмон занак вайрод кардагиянд дӯстони азиз арӯсталбон хайна махел кам тари дигаи хонаи меапаи азизам видео кам япанд блогерай девочка из Кулиаба бизанен касоне ки дар канали меапаи азиз мо обуна шудаги нест ҳатман обуна шавен ана дариҷа бошад хай хонахтмонай боз амхел ба капусту болгарский камтарак галбусӣ кардем дӯстони азиз камаира ма ишона наметам барои аллакай ҳама иёра медонам просто хадарамин тамоми видео амира хостам қаракша ишонтам тамом пухтани дигаи сӯсонша ишон наметам дӯстони азиз ба ҳамин видеои мо ба анҷом мерасад апои азиз ховарои азиз касоне ки то охири видеора бо мо буданд ҳазор раҳмати калон апои азиз